ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи самбусаи гиждаро пешниҳод мекунам ва барои хамираш ба мо лозим аст 2 дона тухм, 1 дона зардии тухмро ҷудо карда барои рӯи самбусаҳо мегузорем ва баъдан ба тухмҳо 1 қошуқча намак илова карда хуб лат мезанем. баъди он ба хамирамон ним паймона равған 100 мл равған илова мекунем ва 1 паймона мост ва ба мо 100 грамм маска лозим аст. маскаро об карда хунук карда меандозем ва 1 бастаи нармкунанда, мояи нармкунанда ва ним қошуқча сода лозим аст ва ҳамаро хуб омехта мекунем. ба мо 4 паймона орд лозим аст. ордро элак карда ба хамир меандозем ва хамирро мехелем. хамир бояд сахттар бошад, мисли зволае ки барои самбуса мегирем ва хамирро печонда ним соат дар ҷои гарм нигоҳ медорем.